раёсати корҳои дохилии Душанбе ба ду ҷавоне ки як духтарро аз худкушӣ наҷот доданд ҷоиза тақдим кардааст. Генерал Шариф Назарзода гуфтааст, мақомот мехоҳанд пеши роҳи худкушӣ дар шаҳри Душанбе гирифта шавад. сомонаи раёсати корҳои дохилии Душанбе менависад, Абдулло Қодиров ва Ҳабибуллои Абдураҳмон бо сипоснома ва соати дастӣ қадрдонӣ шуданд. ба қавли манба, ин ҷавонон рӯзи 16 январ, замоне ки дар ҷои ҳодиса ба фаъолияти меҳнатӣ машғул буданд, ҷавонзани худро аз болои пул ба дарёи Душанбе сару зер мекунад. дар ин лаҳза шаҳрвандон Абдулло Қодиров ва Ҳабибуллои Абдураҳмон бо нишон додани ҷасорати мардонагӣ ва қарзи инсонӣ ба сардии ҳавои зимистон нигоҳ накарда вориди дарёи Душанбе шуда, ҷавонзани бомарг дасту гиребон доштаро аз дохили об берун меоранд, афзуд манба. масъулини раёсати корҳои дохилии Душанбе мегӯянд, тӯҳфаҳо ба ин ҷавононро худи Шариф Назарзода, сардори ин идора, супурдааст. генерал Назарзода гуфтааст, ниҳоди зертобиаш бо таҳия ва амалинамоии барнома ва чорабиниҳои профилактикии махсус мехоҳад пеши роҳи худкушӣ дар шаҳр гирифта шуда, барномаи тарзи ҳаёти солим миёни наврасони ҷавонон маърифӣ гардад. ҳодисаи қасд ба ҷони худ кардани як ҷавон духтар дар шаҳри Душанбе нимарӯзи 16 январ рух дод ва ҳоло аз ин нафар МН ном бурда мешавад ва зери назари табибон қарор дорад.